корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи оби роғон бо сатҳу сифати баланд идома дошта, сохтмончиён шабонарӯзӣ дар ин иншооти гидроэнергетикӣ меҳнат карда истоданд. Рафтикорҳои сохтмонӣ зери назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, тибқи баҳогузории коршиносон сохтмони нерӯгоҳ мутобиқи нақша идома дорад. ҳузур дорем дар васлу насби гидроагрегати шашум ки ҳоло чархи кориаш бо вал турбинро мо дар ҷои асосияш гузоштем, ки ин яке аз қисмҳои асоситарини агрегат ба ҳисоб рафта, обе ки меояд аввалин ба ҳамин чархи кори расида, чархи кори ба кор меояд. Вазни чархи кори 78 тоннро дар бар мегирад, вал турбина бошад зиёда аз 120 тоннро дар бар мегирад. дар маҷмӯъ дар толори мошинҳои нерӯгоҳи барқи оби роғун феълан кор бо ҷалби мутахассисони баландихтисос дар ҷӯшу хурӯш аст. тибқи нақшаи тасдиқгарда корҳои симентатсионӣ идома дошта, дар гидротурбинаи шашум зону ва қубури ҷабанда васлу насб шудааст. инчунин дар картери мазкур статри турбина ва камераи спиралӣ васл гардида, ҳалқаи поёни дастгоҳи равонкунанда ба шакли уфуқӣ гузошта шудааст. барои гузарондани корҳои озмоишӣ дар гидротурбинаи рақами 6 24 адад парраи дастгоҳи равонкунанда насб гардидааст. ба иттилои масъулин ва баҳогузории коршиносон, корҳои сохтмонӣ дар ин қита мутобиқи нақшаи таҳризӣ гашта идома дорад ва сохтмончиён ҳадаф доранд то муддати муқаррар гардида иншооти мазкурро мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. корҳои бетонхобонӣ ҳоло наздики 90% ба анҷом расидааст. дар агрегати шашум дар ширкати мо зиёда аз 500 мутахассисе кор ва фаъолият менамояд. аз рафти сохтмон хулоса кардан мумкин аст ки корҳо ба муҳлати муайяншуда ба анҷом мерасад. мутахассисон бисёр саъю кӯшиш менамоянд. корҳо бо сифати баланд ба сомон расонида шуда истодааст. сифати корҳо аз тарафи раёсати назорати техникӣ назорат карда шуда истодааст. мо дар агрегати шашум корҳои арматурбандӣ ва бетонрезиро ба анҷом расонида истодем. аз садди нуқтаи 931,200 то 968,200 мо пуррагӣ корҳои бетонрезию арматурбандиро ба пуррагӣ анҷом расондем. ҳамин шабу рӯзҳо ҳамчунин корҳо дар гидротурбинаи рақами 5 низ бо маром идома дошта, аллакай бетонхобонӣ дар зону ва қубури ҷабандаи турбина пурра анҷом ёфтааст. аз 18 сектор дар 15 тояш камераи спиралӣ васл гардида, коргарон саргарми кавшергарианд. дар майдончаи сохтмонии рақами 5 корҳои ҷафзкунӣ, лабиранти булоиву поёнӣ ва васлу насби аптикатл дар чархи кории гидроагрегати 6 ба анҷом расонида шудааст. дар қисмати агрегати 4 бошад корҳои нақбканӣ идома дошта, дар ҳаҷми 1740 метри мукааб корҳои ҳафтфориву 1588 метри мукааб бетонхобонӣ ба сомон расидааст. ҳамчунин ҳамин шабу рӯзҳо кандани нақб дар мавзеъҳои агрегатҳои 3, 2 ва 1 аз тарафи қубурҳои ҷабанда оғоз ёфта, тибқи лоиҳа бояд дар маҷмӯъ дар ин самт ба ҳаҷми 28412 метри мукааб нақб канда шавад. барои анҷоми ин корҳо муосиртарин техникаи 1435 метри мукааб иҷро гардидааст. дар як моҳ танҳо дар ин қита 412 тонна оҳанфулузот аз ҷумла варақаҳои оҳанӣ истифода мегардад ва шуруъ аз оғози кор то ба имрӯз аллакай 8510 тонна оҳан дар ин қисмат истифода шудааст. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии СТ3 тибқи лоиҳа корҳои заминӣ аз ҷониби ширкатҳои Ормир Рои Қорун ва Элитстрой дар ҳаҷми 2 697 266 метри мукааб ба анҷом расонида шудааст. корҳои мустаҳкамкунии нишебиё ва гузоштани анкер аз ҷониби сохтмончиёни баландихтисос идома дорад. дар бинои дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элегазӣ ё круен ин сохтмон дар ҷӯшу хурӯш аст. иншооти мазкур аз ду қисмат иборат буда, барои насби таҷҳизоти элегазӣ ва маркази идоракунии системаи мазкур пешбинӣ шудааст. дар қисмати системаи марказӣ бино корҳои сохтмонӣ дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дошта, дар бинои дигар аллакай дастгоҳҳои муосир ки аз ширкатҳои пешгоми олмон харидорӣ гардиданд васлу насб карда мешавад. бо ҷалби мутахассисони соҳавӣ айни замон 4 маҷмӯаи васлакҳои элегазии 220 киловолта дар сатҳи лоиҳавӣ бинои круе васлу насб шудааст. мутахассисон айни замон саргарми васлу насби ноқилҳои назоратӣ ки ба миқдори 2000 метр то таҷҳизоти круе 220 киловолта расонида шудааст машғул мебошанд.
корҳои васлу насби таҷҳизотҳои барқӣ дар олотҳои тақсимкунандаи элегазии 500-220 киловолт дар ду баъз идома ёфта истодааст. кӯшиш мекунем ки васлу насби таҷҳизотҳои барқии элегазии 500-220 таҷҳизотҳоро бо сифати баланд ва дар муҳлати муқарраршуда ба анҷом расонем. бояд тазаккур дод ки тиқи шартнома аз 218 автомашинаи таҷҳизот то имрӯз 169 тои он ба амборҳои фармоишгар ворид гардиданд. ҳамчунин дар баробари дигар корҳо 3 адад конструксияҳои оҳанӣ байни сексиягии 500 киловолта васл гардида ноқилҳои барқии дохили бинои курре ва самти хати барқии шимоли интиқолёбанда то девори бино ба пуррагӣ насб шудааст. дар воқеъ имрӯз роғун ба корзори ҳақиқии заҳмати шабонарӯзӣ табдил ёфтааст. дар ин иншооти азим лаҳзаеам кор қатъ намегардад ва бо назардошти талаботи сохтмонӣ ва назорати ҷиддии мутахассисон 24 соат сохтмончиён меҳнат карда истодаанд. дар тамоми хиттаҳои нерӯгоҳ бо азму иродаи қавӣ ва ҷалби техникаи муосири кории сохтмон пеш меравад. бо ҳамин азму ирода бунёдгарони роғун ҳадаф доранд дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар самти вусъати корҳои сохтмонӣ ба анҷоми босифати ин иншооти бузурги аср иҷро намуда ҳамин гуна дар бунёди кохи нури Тоҷикистон саҳм гузоранд.